ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанал мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошиниҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экранда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастаи Hyundai Sonata, мотори автобус, Opel Astra G, BMW Seres, сечкаи объёмни, Daewoo Matiz, Land Rover, Toyota Camry, Hyundai Avanta ва Opel Hatchback ва дигар навъи мошина ҳастанд, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкаши шумо мекунем. агар шумо дар охали мошинаи фурӯшӣ, ягон техника, ягон маҳсулот, ки барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имо экранда роӣ кунем, мо реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 114 сомон. дастатон азиз бошад навори имрӯзаро сар мекунед то охираш тамошо кунед. марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Москва, Россия ба территорияи Қазоқистон ба сарҳад гузашта рафта биёянд ва намедонам ба кӣ муроҷиат кунам, ба шумо беҳтарин компания ки боварӣ, таҷрибаи 10-солаи корӣ ба шумо тавсия метаҳем. Пересечения границы Акай Бегру. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, Садовод, Дача омада худашон бо тариқи маслиҳат бурда меоранд. агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ бошад, худашон ба калам мегиранд ва ҳамаша туғурӣ карда ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортни, ҳар рӯз рейс доранд. мошинашон вайфай, кондитсионер ва дигар чизо доранд, ки комфортна хатомеи рафта меоянд. мошинашон чанд намуда, ки метавонед мошинаша интихоб кунед, ки ҳар рӯз рейс доранд ва инчунин 3-4 намуд мошин доранд. дута рақама, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар дошта имо WhatsApp доранд. марҳамататон азиз, компания Акай Бегро ба шумо тавсия метавонед занг занед. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. як мошини фурӯшии имрӯза ҳастанд, ки срочнаи Hyundai Sonata ҳастанд, ки соли пароишаш 2006 сол ҳастанд, ки шӯриш заводской гази холия. объём мотораш 2 цеп ҳастанд, ки мотори навай, ки 9 ҳафта пеш кардагӣ ҳастанд. хоб ҳуҷҷат, баллоно, пачка, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ хадаво доратон азиз, чихолои нав, кондитсионер, электропакет ва светои серебристӣ. мошинча мегӯяд чотка, ягон кузуфиш, ягон мақсад ки ягон рамаш, ягон рош варидагӣ, даридагӣ надорад. нархи мошина мегӯяд 45 та мегӯям, бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархиш 45 та, ҳам алишӣ, ҳам фурӯшӣ. алиши вариант ба Opel Astra G караван кати ёки ба Astra G Hatchback кати алиш мешавад. тоқа ба ду мошин футагада бо хай варианти худтона пешниҳод кунед. кондитсионер, электропакет, мотори нави C, баллон, пачка, 1 сола ҳуҷҷат, алиш ба Astra G караван ёки Astra G Hatchback кати алиш мешавад. мошина мегӯяд ай пеш омада бинем, мақбул бошад, сумаки мегӯяд ай 45 та бо муомила мекунем. якумаш рақамҳои дастии Тоҷикистон ахира 69 бологӣ, дуюмаш рақамҳои Россия 83 имо WhatsApp дорад. марҳамат, вариантҳои худтона пешниҳод кунед ёки сумаки харидатон азиз. бояд агар 4 тага баллонои пачка дорад, ки барои бисёр мошина мешавад, нав овардага часпондагӣ нестай. қати диска баллони зимняки пачкай нарша мега 8000 мегӯям, бо муомила мекунад. дӯстон азиз, инашам отдельни фурӯшӣ, яъне ки 4 тай комплектай ҳар чораш 8000 сомонӣ бо муомила дорад. пачка мега барои бисёр мошина размери 16. марҳамат, занг занед. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастанд, ки дар кузифи Hatchback, светои сафед, соли пароишаш 1997 ҳастанд, ки ҳам газ, ҳам бензин дорад. объём мотори 6 литра, коробка механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, 1 сола ҳуҷҷат, 4 та баллони 90% дорад азиз, 4 та калпак ва баллонош нав, салон тоза, светои сафед. Opel Hatchback мегӯяд хелаки дасти ягодамда гаштесай ва фурӯхта мешавад мега бо нархи 38 та мега бо муомила ва савдош мега дар назди капоти мошин ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Нуробода. агар харидори аниқ бошад мега мошина ба Душанбера мега меорем, мега соҳибош. мошинча мега чотка, баллон, пачка, ҳуҷҷат дорад азиз, хадаво ва чихолои нав часпондагӣ ва светои зури сафед ҳастад. мошин дар ноҳияи Нуробод. нархиш 38 та муомила дорад. промои рақамҳои мегафони соҳибшуда кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. марҳамат, дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёмода дӯстон азиз занг зада гиред. хоб шумо дам агар ҳамхали мошинаи фурӯшӣ хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, марҳамат сурат маълумот шад дар WhatsApp имои боло буда ахираш 1220 дар роҳи кунед. мо
аз ҳамин рақамҳо рекламаҳои шуморо қабул мекунем, дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайка фаромӯш накунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм техникаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, блоки фурӯшӣ ҳастад ки блоки мотори исӯзи автобус. дӯстони азиз, ки беҳтарин ҳолат дар мега соҳибош блоки мотори исӯзи ай автобус. нархша мега 7000 мегем, бо арзон мекунем ва қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. агар харидори аниқ боша мега скидка арзон мега муомила мекунем. дар бисёр дамо ҳамин хел блок дар кор аст. И барои ба фикр ба дигар техника будан ба фикр ма тоғри мебия хай бохтон маълумот чап мега блоки мотори исӯзи ай автобус ай. нархаш 7 мега бо муомила дод. рақамош якумаш Билайн Тоҷикистон, ахираш 25, дуюмаш рақамҳои Россия кор мекунад, WhatsApp ам доранд. кадоми шумо ам хали блок барои мотори автобус ам хеле чӯ агар лозим бошад дар рақамошона занг занен, бештар маълумот гирем, барое ки хела чизи мақсад дар кор аст ва хечора редки ёфтан мумкин аст. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин блок фаҳмидан, рақамҳои поёмда дӯстони азиз тамос гирем. агар шумо дар хали мотор ягон чизое ки техника ягон аппарат барои реклама кардан боша, маромад сурат маълумотона дар WhatsApp болобуда роӣ кунед. мо ҳамин хел реклама карда фурӯшта. барои азиз дават кардан котелники бели дача мегани ҷара котелники ина кора бинед. ها ایتهاوت اینا خورا بینه برادر اینا همه بورا جمع میکنن هم برادر ورا هم ای کفای کور اینا با گراج توچکا داشتن نیست. سلام علیکم سازه بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بارو رو بینه برادر. این یگام جای بهش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر را کار کردن. سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای. این السلام علیکم این برادرای تاجیکستان السلام علیکم بس یک زندگی کار خوب زندگی کار براتون زنده باشه سربلند باشه ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند ما کارو میکنن سربلند باشه زنده باشه یک مشیران تمام زنده باشه این برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدم سربلند خانم بود باشه این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما است. اینا تمام این چیزا بول میکنن، روی میکنن تمام. اینا سربلند و خانواده باشه. مگذاریم با چهارم ماشین فروشی. BMW 3 سریس است. بادرون که ماشینچه مالادیوش نیست. سالی برویشش 1998 است که سوی فرش بنزینی خالی. объем моториш як 8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. BMW-чаи молодёжники мега мошин мега дар хона мега хобай мақсад ки мошин ҳолати хуби техникӣ дай срочно фурӯхта мешавад. дута дари пешаш электропакет кондитсионер дорад, кор мекунад дӯстони азиз, ходовой дорад дӯстони азиз, балоншам як 90% 80% аст. خب ماشین دӯстони азиз ҳам вариантҳои алишӣ ҳам фурӯшӣ аст. сумаки нархша мега 28 мегем бо ягон сум арзон мекунем ва алишӣ ба ягон сечкаи соз боша мега болоиш мега пул мет ягон сечкаи объёмни боша болоиш сум метиҳам бо алиш мекунам болои ҳамин BMW суми соз метиҳам алиш мекунам ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи рӯдаки Ленинский районда. нархаш 28 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. кондитсионер электропакет мақсад ки мошинча чотка. خب یک تا رقم‌های راسیه که پراموی کار میکنن و در رقم‌هاشون واتساپ هم دارن. کدوم شما که خیلی BMW چای مالادیوش نیکی رو لازم باشد مرا دیگه معلوماتش رو از خودشون گیرین سروچنا. میگذاریم با پنجم ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان تویوتا کیمری 2. سال پرویشش 2009 سال است که سوی فرش بنزین گاز объем موتورش 2.4 коробка автомат ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه حالتش میگه بهترین موتور коробка 100% جای زدگی پوشیدگی میگه ندارد. نرخ ماشین میگه 98 تا میگم کانتر معامله میکنه و ماشین عین حال قرار دارد در پایتخت. با تلفن میگه سودا نکنی فقط میگه ماشین میگه از پیش اومده ببینین معقول شید یگان سو معامله میکنیم. رقمش رقم مگافون است کدوم شما که معقول است مرا زنگ زنید دوستان عزیز و شما دا مگر خالی ماشین فروشی خونه زمین کوارتیر چی تکنیک چی محصولاتی که باشه برای رقم کردن برای فروختن مرا صورت معلوماتی همورا در همین رقم‌های بالا بوده 20 در روی در ویدیو آینده فروشته реклама да میگذاریم. لایکاتون فراموش نکنین گذارید و نواری ما رو تا آخرش تماشا کنید. خواهش می‌کنم سیلکاشو پادلساش کنید. میگذاریم با شش ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان. Hyundai Avanta است که سال برویشش 2007 سال
Суишфурӯш бензини хӯлӣ мотори 1.6 литраи коробка автоматаи мушӣ мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мушӣ мегӯяд 4 та баллони пачка, кондитсионер, электропакет, салон тоза, кожни. Нархи мушӣ мегӯяд 75 та бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи пойтахт. 75 та камтар муомилаш мешавад дар назди капоти мошин. Промои рақамҳои соҳиб шуда мегафон аст, кадоми шумо ки лозим аст, дӯстони азиз, маромад занг занед. ва агар шумо аз кадом маркаи мошин ки мақсада лозиме ки мехаред дар комментария мо нависед, мо аз фурӯшандаҳо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаш мекунем. Танҳо дар таги комментария нависед, мо дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда реклама мекунем. лайкотона фаромӯш накунед, гузорем дӯстони азиз, ягон реклама боша, маромад рекламатона рӯй кунем, мо фурӯшда рекламада хеле рӯй мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳаст дӯстон ки Land Rover ҳастае ки соли барои 2008 сол. Суишфурӯш мегӯяд соҳибаш дизеле, объём мотораш мегӯяд 3.6 литраи коробка автоматаи садистаи мошин мегӯяд ҳолати хуби техникӣ дае. Мотораш 3.6 ами хел гуфтиян. мошин 4 дискаҳои аз худаш, 4 та баллонаи 90%, кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорт дӯстон азиз. хоб светои нам хеле сиёҳ нашуд, тонировка ва ҳуҷҷаташ не ки ягон чи гуфтагӣ нест. нархи мошина мега 150 та мегим, бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсун зода не ки Регарда. 150 та бо муомила дод номерош транзит. кадоми шумо хеле Land Rover 2008 сол дизел ки лозим бошад, маромад занг занед дӯстон азиз. соҳибаш мегӯяд тоқа суми хӯлаи вариантҳои алиши палиши гуфтагӣ нест. кадомитон ки махкум бошад, бештар маълумоти пурра аз рақамҳои поёмда маромад. мегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla ҳаст бардорон ки соли барои 2005 сол аст ки суишфурӯш газ бензин, мотори 1.5 литр, коробка автомат. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай кондитсионер, электропакет, коробкаш автомат, 1.5 простой. мошин мегӯяд ҳолати хуби техникӣ ягон маълумотҳои дигаша нагуфта бо худтон мегирем тариқи телефон. нархи мошина мегӯяд 55 та мегим, бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳри Душанбе. 55 та муомила шумо ки дар назди капоти мошин шавад. агар шумо дар ин мошинча ки маъқул ва лозим бошад, бештари маълумота аз рақами поёмда гирем маромад. мегзарем ба 9-ум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст бардорон ки нам хеле свето аст, соли барои 1998 аст ки суишфурӯш газ бензин. объём мотораш 0.8 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин расходаш фақат нами краска аст, мошина поли худ як тоза мекунед, як краскаш мекунед, дигар амалҷош мегӯяд соз аст. бо хами маълумотои пурраша мегирем. нархи мошин 11000 аст мегӯяд, дигар арзон намешавад мегӯяд соҳибаш ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 11000 мегӯяд дӯстон азиз, дигар арзон мегӯяд намешавад соҳибаш. ҳамин хеле маълумот нависед ва илтимос мегӯяд беҳуда мегӯяд занг назанед, фақат харидорои аниқ мегӯяд занг занад. маромад одами харидор, дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 10-ум мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст дӯстон ки дар кузофи караван аст ки универсал, нархи арзон срочно. соли барои 1999 аст ки суишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 дискаҳои престиж, 4 та баллонаи 70%, инам хеле светои серебристи алюминий. дӯстон азиз, мошин хай кам-кам лакҳош сӯхтагӣ буда, мо ки камтар мейлиш кор дорад. хай бо худтон маълумотша бигирен. нархи мошин мегӯяд 38 та бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. 38 та муомила ва савдош дар назди капоти мошин. рақамҳои телефон боша, рақамҳои мегафон аст, маромад, дигар маълумотша гирен. агар шумо дохоҳед хали мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан боша, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. ин буд навои имрӯзаи мо. То видеои оянда.